салом азизон, Шалой Гулхоҷа ҳастам ва ниҳоятан имсол низ мо шумо ба наврӯзи нав расидем ва барои ҳар яки шумо ман ин наврӯзро табрик мегӯям ва умедворам ки мисли наврӯз ҳамаи мо сабзу шод бошем ва чун ҳамеша дар канори ҳамдигар ва мо ҳамчун рӯзҳои пештара дар хидмати шумо ҳастем ва дар барномаи хабарии имрӯзи радиои Озодӣ пеш аз ҳама нигоҳе меандозем ба ҳолу ҳавои идонаи Душанбе ва Хуҷанд ва бароятон аз ин шаҳрҳои Тоҷикистон наворҳои хуб ва аксҳои хубро пешниҳод мекунем. Ва нирӯҳои Исроил эътироф карданд ки реактори зоҳиран ҳастаии Сурияро дар соли 2007 давлати яҳудӣ маҳв кардааст ва ин як нав ҳушдор ба ҳукумати Эрон аст, чун Исроил барномаи ҳастаии ин кишварро қабул надорад. Ва аз ҷонибдории занони мусулмон аз 3 талоқ дар Ҳиндустон мегӯем ки онҳо садо балон карданд, ба кӯчаҳо рехтанд. Ин ҳам дар ҳолест ки ҳодисаҳои зиёд мушоҳида мешавад ки мардон сари қару ғазаб ки масти занони худро 3 талоқ медиҳанд, вале баъдан пушаймон мешаванд, вале кори дигар кардан наметавонанд. Ва ҳамчунин хоҳем дид ки писари Гул Шералӣ, собиқ вазири саноати Тоҷикистон ва яке аз наздикони Эмомалии Раҳмон ин дафъа чӣ муҷозот гирифтааст ва ба чӣ айбдор мешавад, дар ҳоле ки ӯ ҳамагӣ чанд рӯзи пеш аз боздошт раҳо шуда буд. Ва ҳамчунин хотироти наврӯзии афроди саршиноси тоҷикро барои шумо дар барномаи хабарии радиои Озодӣ пешниҳод хоҳем кард ва умедворем ки чун ҳамеша дар 15 дақиқаи барномаи хабарӣ ки ҳамагӣ баъд аз камтар аз 3 соат гар тақдими шумо мешавад, моро ҳамроҳӣ хоҳед кард, чун мо ҳамаи шуморо мунтазирем.